ассалому алайкум апа ва хоҳарони азиз, шоми ҳамагитон бахайр бошад, шабатон бахайр бошад. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. эфири имрӯзаи мо беҳад эфири ҷолиб мешавад, барои он ки имрӯз эфир духтаро оиди як зани муваффақ, як зани далеру шуҷоъ, як зани диловар, як зани қавиирода. чӣ қадаре ки дар бораи ин зан сухан кунем кам аст духтаро. ин зан апай латофат ном доранд ва ҳозир биёед дар бораи апай латофат камтар барои шумо нақл мекунам ки чӣ гуна корро оғоз кардан дар ширкати атомӣ бо ман ва дар командаи ман. апай латофат ва ман аз ин беҳад шод ҳастам, беҳад миннатдор ҳастам ки барои ман боварӣ пайдо карда ба интихоб кардан. духтаро имрӯз дирӯз ба маош баромадан ва ман хостам маошашонро барои шумо нишон диҳам ва дар ҳақиқат шумо бо чашмони худатон бубинед ки ширкати атомӣ дар ҳақиқат маошҳои хуб дорад. ширкати атомӣ дар ҳақиқат барои он занҳое ки бемаблағ мехоҳанд тиҷорати худро оғоз намоянд, кори худро сар кунанд ва ба маошҳои беҳтарин бароянд. спасибо Настюша. Настя барои ман кофе тайёр кард. ман суҳбати дуру дароз мекунам бо шумо. баъдан духтаро, апай латофат барои чӣ бо командашон ширкати атомиро интихоб кардан? зиёда аз 50 нафар одамошон кати омаданд барои он ки мехостанд ки бе расходи зиёдатӣ, бе маблағи зиёдатӣ кор кунанд. дар ҳақиқат тавонистанд ина имрӯз маоши апай латофат духтаро 17552 рублей. ина Сулаймонова Латофат Исматовна. ман фикр мекунам ки барои як зани хонашин ин басанда аст. бе расход, бе марҳамат барои ҳамкорӣ бо апай латофат иқрор мекунам ки апай латофат дар командаи ман ҳастанд духтаро. ман то ҳамин моҳи август сентябра ман дигар структураҳоро ҳам муаррифӣ мекардам, яъне реклама мекардам. лекин баъди уже моҳи август аллакай танҳо командаи худамро муаррифӣ мекунам, реклама мекунам. барои ҳамин танҳо ба командаи ман марҳамат, бо ман ҳамкорӣ кунед духтарои азиз. дар ана ҳаминҷо номерои апай латофата мегузорам, рақамҳои телефони апай латофатҷона. марҳамат ба командаи апай латофат ё метавонед ба рақамҳои ватсапи ман нависед. ман худам корро мефаҳмонам. ман доимо қадди шумо 24 соат дар тамос ҳастам духтаро. марҳамат барои ҳамкорӣ ба командаи ман, ба командаи гурӯҳи манам барои чӣ муваффақ гузоштан ҳозир камтар нақл мекунам. барои он ки дар ширкати атомӣ дар ҳақиқат ҳама якҷоя муваффақ мешаванд. на ин ки танҳо ман боло раваму маош гирам, маошҳои калону одамои поёнбудагӣ барои ман кор кунанд. Не духтаро, атомӣ ана ҳамин гуна ширкати озоду обод, ширкатест ки дар ҳақиқат дорои маркетинг плани честне аст, маркетинг плани тоза аст, равшан аст. ҳозир дар бораи маркетинг планаша ман барои шумо мефаҳмонам. ба ҳамин хотир духтарои азиз марҳамат кунед. агар шумо дар ҳақиқат мақсади кор кардан дошта бошед, муваффақ мешавед. албатта нияти кор кардан, нияти тоза, дили тоза дошта бошед, албатта ки 50% муваффақият аллакай дар дасти шумо мешавад духтарои азиз. аз шумо ҳам беҳад вобаста аст, албатта аз наставникам вобаста аст. мотиватсияи шумоё кушад духтаро. барои шумо сухани хуб кати наставник бояд ақаллан ҳамин хел мотиватсия диҳад. ина зарплатаи апай латофат
як бори дигар нишон медиҳам духтаро. Вано гуфта намонад, ки дар ширкати атомӣ ҳар рӯзи сешанбе, яъне дар як ҳафта як маротиба мо маош мегирем. ина духтаро, ба ҳамин хотир марҳамат ба командаи апай латофаҷон, ба командаи ман духтаро, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. Онҳое ки то ҳол дар фикр ҳастанд, ки дар Тоҷикистон кушодашудагӣ ё ки кушодашудагӣ нест, мо намедонем, наметавонем, намефаҳмем. Духтарои азиз, дар Тоҷикистон уже ширкати атомия филиали Қирғизистон кардагианд. Ба ҳамин хотир дар рӯзҳои наздик албатта официально кушода мешавад, лекин аллакай метавонед маошатона гиред через Қирғизистон. Доставкаҳои уже ройгон кушодашудагӣ духтаро, марҳамат. ҳозир акнун духтаро, оиди кор биёед, ман барои шумое делгир намекунам духтаро, камтарак кӯтоҳак мефаҳмонам. Чӣ хеле ки гуфтам, апай латофаҷони мо айни замон званияи агентиро доранд духтаро. Званияи агентӣ чист? Барои шумо агентӣ, ҳамин званияи агент чӣ медиҳад? Ман доимо мегӯям, ки шумо метавонед 50 сомон 500 рубли рӯзи калакай ба маош баред. Лекин барои духтаронам вақте ки кора меомӯзонам, мегӯям, ки духтаро бошед балотона 300 000 бал кунед, яъне ки званияи агентия гиред. Барои чӣ? Барои он ки вақте ки шумо агент шудед, ина агент, айни замон апай латофат мо агент ҳастанд, ина апай латофат агент ҳастанд. Агент чист? Агент 300 000 бал дошта бошед, балои шахситон, шумо агент, званияи агентия мегиред. Вақте ки шумо 300 000 бал кардед ва линияи шумо, ина ду тараф апай латофат 50 нафар командашон кати омадана, 25 нафар тарафи росташон ва 25 нафар тарафи чапашон духтаро. Апай латофаҷона духтарошон беҳад нағз дастгирӣ кардан, кори командни беҳад нағз кор кардан ва 300 000 балӣ кардан. Аз ду тарафашон 300 000 бал, аз ду тараф 300 000 бал. пиви ин бал дар ширкати атомӣ бала пиви мегӯянд. Вақте ки апай латофаҷон худашон званияи агентия гирифтанд 300 000 бал кати ва аз ду тарафашонам 300 000 шуд духтаро. Апай латофат 3500 маош гирифтанд. рӯзи сешанбе 3500 рубле маош гирифтанд. метавонанд ҳамин 300 000 аз ду тарафашон дар як рӯз кунанд. Метавонанд 300 000 не 600 000 кунанд. 600 000 кунанд. 600 000 аз ин тарафашон 600 000, ин тарафашон 600 000. Значит худашон 300 000 ва ин балашон меистад. Тамом дигар бал намекунанд. Апай латофат дар тӯли 6 моҳ дигар бал намезананд тамоман. Командашон аз ду тараф 600 000 кунанд. Апай латофат 7000 рубле маош мегиранд. Дидед фарқиятта духтаро? Множители 30 кати мегиранд. Яъне ки дар ширкати атомӣ множител мегӯянд. Множители 15 3500, множители 37000, множители 90 анами хел то 21000 17000 маош мегиранд. дар як рӯз метавонанд анҳамин маоша гиранд, метавонанд дар як ҳафта. Боз барои чӣ мо мегӯем, ки бало намесӯзад дар ширкати атомӣ духтаро. Ин чиза на ҳар кас дуруст фаҳмонда расонидан метавонад барои шумо. Барои чӣ мо мегӯем? Ина апай латофат 300 000 бал доранд. балои шахсишон 300 000 бал. аз ду линияшон 250 000 кардагӣ. бал 250 000. ин линияшон 300 000. аввалин балошон духтаро то ҳамин 300 000 нашавад, ду линия балош намесӯзад духтарои азиз. Фаҳмидеда? То ки ҳамин балои ин линияшонам 300 000 бал нашавад духтаро, ин балошон намесӯзад. ана ҳамин чиза духтарое ки новичокое ки мебиёнд ҳамин чиза дарк кардан наметавонанд. Барои чӣ? Барои он ки
наставникошон дуруст кора намефаҳмонанд. барои ҳамин мо мегӯем ки ширкати атомӣ балҳояш намесӯзад. духтаро бисёриҳо намефаҳмад чӣ хел намесӯзад, ина месӯхтастку намесӯхтастку. ана ҳамина фаҳмед ки аввалотон духтаро то шумо як бор степ маҳкам накунед балои ин линияҳотон намесӯзад. духтарои азиз дидед чӣ хел ширкати беҳтарин аст. ширкате ки ман доимо мегӯям маҳз барои ҳамон занҳое ки монанди ман дар хона нишаста бо тарбияи фарзанд машғул ҳастанду наметавонанд дар дасташон як маблағи зиёдатӣ надоранд ки дар ягон ҷо интернет магазин ё ки тиҷорати худашона оғоз кунанд. шахсан ман ягон хел бизнес леди нестам, бизнес вумен нестам. духтаро ман як зани оддӣ, ман як модари оддӣ ки дар талоши зиндагӣ, дар талоши ҳаёти хуби фарзандо ҳастам, дар мубориза бо зиндагӣ, бо сахтиҳои зиндагӣ, бо пастиву баландиҳои зиндагӣ мубориза мебарам. ман як модари оддӣ ҳастам. духтаро як модари оддӣ, модари прастои тоҷикӣ дар хона нишаста бо тарбияи фарзандон машғул ҳастам ва ширкати беҳтарини атомӣ дар ҳаёти ман пайдо шуд ки ман аз хурсандӣ бовар кунед ҳамин ҷой намеёбам барои худам, ки дар ҳақиқат ман дар ҳамин ширкат духтаро муваффақ шудам. ҳамин ширката бо тамоми ҳастиям, бо фарзандонамон ҳама каса дӯст доштем. духтаро хай худатон шоҳид шудед ки ман ана як мошин ман аз майда сар кардам. ман оянда албатта дар нақша дорам ки зиёдтар мешавад ҳамаш. якумаш ин ки ман чизе ки маблағе ки ҷамъ овардаги будам ҳамин аввалинамро снимат карда лоиқи ана ҳамон маблағи дар дастам будагӣ ман харидорӣ кардам. кредит нагирифтам, автокредит нагирифтам, дигар кор накардам. ана ҳамин пуле ки дар даст доштем, маблағе ки ана ҳам ба харидорӣ кардам. ин якум. дуюм, лада гранта харидорӣ кардам. лада гранта ин налогам не облагается, яъне ки налог намедиҳем барои он ки лошадини сила надорад. ҳамаи ин чизоя ман фикр карда, ҳамаша хулоса бароварда баъд харидорӣ кардам. ман наметавонам аз ҳаво гирифта мисол 2 миллион ба мумкин буд ягон мошини фасон гирифтану баромада воҳима карда реклама кардан ки не, барои чӣ ман ин кор ба тарафдор нестам. ман аз аввал мегӯям ки ман тарафдори ҳамин дабдабаю ҳамҳама нестам. чизе ки барои ман қулай аст, чизе ки барои ман удобна аст, барои фарзандои ман ҳамин мошини 1 миллионаям шумо то ҷои лозимитона бурда мерасонад, мошини 3 миллионаям ҳамин хел нест. мошини 1 миллиона кати худнамоишдиҳӣ камтар худи ширкати атомӣ философияи ин ширкат духтаро ҳамин гуна ки бо имон пайравӣ кунед гуфтагӣ, яъне ки живите скромно, бо инсоф бошед, бо виҷдон бошед. яъне ки ҳамин шахсе ки ҳамин ширкати атомия кушода кардагӣ баровард, асосгузори ҳамин ширкати атомӣ Пакхангел, ҷаноб Пакхангел мегӯянд ки бо имон пайравӣ кунед. ширкати атомиро ман барои маҳз он шахсоне ки маблағ надоранд ва мехоҳанд тиҷораташонро оғоз кунанд, мехоҳанд ки маблағ ба даст биёранд, барои ана ҳамин гуна одамон кушодам. хулоса барои ҳамин духтарои азиз, марҳамат ба ширкати беҳтарин биёед, бо мо ҳамкорӣ кунед. пушаймон навед духтаро. шумо ягон зиёдати ҳозир ана смс равон кардан духтаро розыгришро мегузаронем. ина чӣ хеле ки мегуфтам ҳар ҳафта мо дар команда гузарад духтаро, ина какрас ҳозир розыгришам мегузаронем. сарвиноз равон кардан. сарвинозам духтаро аз ширкати Фаберлик бо ман кор мекардам ва бо ман ҳамин омада кора сар карда шудагӣ ҳастанд. айни замон маошҳои беҳтарин ба соҳиб шудагӣ ҳастанд. анияи мастер продажа гирифтагӣ ҳастанд. ба ҳамин хотир духтарои азиз марҳамат. бо ҷони дил шумоя ба кор қабул мекунем, кора мефаҳмонем, ҳамаш нағз мешавад. онҳое ки хоҳиш доранд марҳамат. ҳозир биёед набошад эфири ҳамин розыгриши гузаронем. эфир мегӯям. так
10 дона тухфа гузоштагӣ. 10 дона тухфа ва 32 нафар бозӣ мекунанд. Ҳозир рандома настроить мекунем. Приложение рандом. Так, аз як то 32. Ина духтар. Рақами 1. Гулнорахон бурд карда. Гулнорахон. овози як парранда шунида истодаед духтаро. Ҳамин ҳамсоямон паррандаҳои ҳар хела дорад. овозош як аҷоиб. воҳиманок 4 5 6. Якбора рақамҳои нависам. 7 8 9 10. 10 дона тухфа ба фикрам 10 дона. дальше рафтем духтаро. рақами 10. рақами 10. бонухон апаи бонуҷон бурд кардан. Табрик мекунем апаҷони азиз. рақами 30. мадина. духтаро ҳозир розыгрыша мегузаронем, баъд смсотона мехонам. рақами 9. мағфиратхон кардан. мағфират ҳам омадагӣ ҳастанд. беҳад духтари активӣ, беҳад духтари беҳтарин ҳастанд. рақами 8. рақами 8. зулфияхон бурд кардан. зулфияхон. рақами 12. муҷибахон. так, бале, муҷибахон. муҷибахон. рақами 6. рисолатхон апаи рисолат. рақами 20. зулфияхон боз. сарвиноз худашон. сарвиноз бурд кардан. ва рақами 15. 15. апаи анорбиҷон. апаҷони азизамон. муборак шавад апаҷони азиз. ана духтарои азиз, онҳое ки бурд карданд табрик мекунем. онҳое ки бурд накарданд дилмонда нашавед. иншоалло дар ҳафтаи оянда боз бозӣ мегузаронем. духтарои азиз, акнун ҳозир смсотона хонам. баъд имрӯз рӯзи дароз духтаро ман нянька будам. соҷида кати рустам як шаҳри дигар тамошо рафтагӣ будам. соати 10 рафтан, соати қариб 9 омадан. так, ҳозир мебинем. дунё, ассалому алайкум. ва алайкум салом дунёҷон. зуба дилафрӯз. так, дунё говорит привет. Привет, Фазолатҷон, апаи Фазолат, апаҷон. Зульфия Шарипова, салому алайкум. Мирова навиштанд. салом апаҷон. ва алайкум салом. Бобохун Самадзода, салом алайкум апаҷон. ва алайкум салом. атоми ба пеш апаҷон. саломат бошед.
Так, салом, апа назми, дуруст ми шумо, апа шумо ба регистратсия шавам ёрдам метид ми? Албатта чуване, албатта ёрдам метиҳам духтаро, то қадри имкон. Апаҷони Рудоба беҳтарин инсон. Саломат бошед. Многодетная мама таджичка, салом. Ва алейкум салом. Сумайя, салом алейкум. Атоми ба пеш, ва алейкум салом. Латофат Сулаймонова, апаи Латофатҷон, беҳтарин ширкат, ширкати бонуфус. Саломат бошед апаҷон. Шабнам Ибронова, салом алейкум. Спонсори беҳтарин, атоми ба пеш. Бибисоро салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апаҷон шумо беҳтарин зан ҳастед. Ва алейкум салом бибисоро хоҳари азиз, саломат бошед. Апаи Латофаҷон, муборак бошад. Салом беҳтарин. Атоми Рус. Меҳрафрӯз дар эфир. Саломат бошед Меҳрафрӯзҷон. Иброҳим Ҷалилзода, беҳтарин компания, берасход метавонӣ соҳиби звания шавӣ. Бале, хоҳарҷон. Салом апаҷон, ман омадам. Ва алейкум салом Ситоиш. Саломат бошед. Духтари беҳтарини атомӣ ба ҳаматон тӯҳфаҳо. Духтарони беҳтарини атомӣ ба ҳаматон тӯҳфаҳо муборак. Раҳмат, раҳмат. Идрис, салом алейкум апаҷон. Ва алейкум салом. Так, Раҳмонзода, салом апаҷон, беҳтарин эфир, атомӣ ба пеш. Так. Турецкий платья, апаҷони гулам ба пеш. Нигораҷон, саломат бошед. Худо хоҳад дар ин моҳ дар Тоҷикистон кушода мешавад. Тезтарак биёед, ҳамроҳи мо кор кунед. Бале духтаро, худо хоҳад кушода мешавад иншоаллоҳ ва ҳаматон званияи полмастери мастери як тараф истад, полмастери кати шумо маошҳои беҳтарин ба сазовор мешавед. Ба ҳамин хотир доимо мегӯям, ки ширкати Атомӣ ширкати озод аст, духтарои азиз. Дар ҳақиқат барои ҳамин бо мо ҳамкорӣ кунед. Ана Михел, духтарои азиз, Дина рӯзи зодрӯзи Малика буд. Духтаро, Маликаи ман 7 сола шуд ва насиб моҳи сентябр синфи 1 меравад. уже мактаба рафта нависондам. Ҳамаш дар як мактаб мехонад. Настя, Ҳасан Ҳусейн ва Малика, Маша ва Лиза дар мактаби дигар мехонанд, камтар дуртар, барои он ки программашон дигар хел программаи облегчённый. Программаҳоям якчанд намуд мешавад. Программаи ҳафтум, программаи ҳаштум мешавад ва 7/1 хулоса программаҳо якчанд намуд мешавад ва камтар программаи осонтар ба мехонад Машаю Лиза. Барои ҳамин дар дигар мактаб. Ҳасан Ҳусейну Настя программаи обычное мехонад. Ба ҳамин хотир мактаба нависондам. Дирӯз Дина зодрӯз дошт. Ҳаматон табрикот кардед. Ташаккури зиёд ба ҳаматон. Худованд ҳамаи шумоям рӯзои нағза насиб гардонад. Фарзандои шумоям доимо сиҳат саломат бошанд. ду рӯз пеш Ҳасан Ҳусейн аз Челябинск омад. Худо ва шукр ҷоҳои намоёна ишғол кард ва насиб пагаи дигар рӯзи сеюм меравем духтаро мусобиқаи Ҳасан Ҳусейн ба кӯҳанди ками райони худамо камтар як ним соат роҳ ва рӯзи 11 иншоаллоҳ соли Лецк меравем духтаро. Ба фикр шобин дорем аз шаҳри соли Лецк як хоҳар дорам, доимо менависанд. соли Лецк меравем насиб рӯзи 11 мусобиқаи Ҳасан Ҳусейн ба. Ман худам қатъи Рустам, қатъи падарам ҳама каса якҷоя мебарем. Ана Михел, навигариҳои мо ана ҳамин духтарои азиз. Корҳои агарот сахт сар шудагӣ духтаро беҳад. Ҳар рӯз ана ҳамин рӯзам то абеда агарот ба ҷунбидем. Фарзандо кати гуфти гапо ки алаф ҳар рӯз мебарояд алафаш, алафҳои ҳамин зиёдати бегона, алафа кандем, гул шинондем, гулҳои об рехтем, гулҳои обработка кардам. Имрӯз аз магнит средства гирифтагӣ будам, обработка кардам.
парда заказ кардам беседка ва беседкая иншоалло уже сезони беседка ва хӯрок пухта хӯрок истеъмол кардан дар беседка уже сезонаш сар шудагӣ ва пардаҳое мекашам ва барои шумо ҳатман аз беседкаи фасон эфир мекунам. барои фарзандо батут заказ кардам духтаро. боз чӣ хел навигари качели заказ кардам. ана ҳамин хел навигариҳо ва духтарои азиз. беҳад шод ҳастам ки ҳамин ширкати атомӣ дар ҳақиқат дар ҳаёти мо пайдо шуд. бовар кунед духтаро, вақте ки ман дар Фаберлик кор мекардам тамоман як маблағи зиёдатӣ дар даст надоштам духтаро. барои чӣ? барои он ки чӣ хеле ки гуфтам розыгришҳои беҳудаи маҷбурӣ, бал заданҳои маҷбурӣ. хайр ман наметавонам дар як моҳ 10,000 рубле 15,000 рубле барои хона ман маҳсулот харидорӣ намекунам. барои ҳамин ба фикрам ки ягон кас ин хел намекунад. барои ман аз ҳама қулайаш аз Валберис. ина дар Атоми ҳам ҳаст моиши средства. барои ман қимат ман харидорӣ намекунам. ман чизе ки витаминҳоро албатта харидорӣ мекунам. витамин, хема ин чизое мегирам. лекин моиши чистиши ман аз Валберис харидорӣ мекунам духтаро. нархҳои дастраскати ана ҳамин хел духтарои азиз. духтаро дар охири эфир рақамҳои телефони апаи латофата мегузорам. апаи латофат банависед. агар шумо хоҳиши бо ман кор кардан дошта бошед, бо ман суҳбат кардан дошта бошед, метавонед аз апаи латофат рақамҳои мана гиред ё ки дар шортсҳои ман рақамҳои ман гузоштагӣ духтаро. апаи латофатам дар командаи ман ҳастанд. ман ҳамагӣ ду линия дорам. линияи тарафи рост ва линияи тарафи чап. апаи латофат яке аз линияҳои бақуввати ман ҳастанд. яке аз спонсорҳои бақувват ҳастанд. барои ҳамин духтаро чӣ хеле ки гуфтам як зани мефаҳмидагӣ ҳастанд. дар ҳақиқат чӣ қадаре ки дар бораи ин зан сухан кунем кам аст. бо қати худашон кор кунед мефаҳмед духтарои азиз. барои ҳамин марҳамат духтаро, барои ҳамкорӣ ба WhatsApp нависед. смсҳои шуморо интизор ҳастем, зангҳои шуморо интизор ҳастем. дар ҳамин ҷо эфири мо ба охир мерасад. то эфирҳои оянда худо нигаҳбонатон. саломат бошед, сарбаланд бошед. ташаккури зиёд барои иштирокатон дар эфир, барои дастгириҳоятон.